Назаратон ба хонадор шудан ба духтарҳое, ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебаранд ва суҳбат доранд? Хонадор шудан ба духтароне, ки аз шабакаҳои интернет иштирок мекунанд, ин хай, назари ман ҳамин аст, ки агар ки духтарони камтар эҳтироми нағз бидонанд, камтар ҳурмату эҳтироми волидайнро хуб аз худ карда бошанд, ҳай, мумкин аст. Духтароне, ки бероҳа набошанд, ино мумкин аст бо ино хонадор шудан. Оное ки бисёри баъд дар интернет ҳар хел чизҳоро тамошо мекунанд, бо ҳар хел корҳо сару кор доранд, бо назари ман ин аст, ки хонадор шудан мумкин нест. Назартон ба он духтароне, ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд истифода мебаранд, шумо бо онҳо оиладор мешавед? Ин марбут ба худам шахсияти духтар мебошад. Чаро не? Балки Фейсбук, Твиттер ё ҳамаш чизи эҳтиёҷи рӯзмарраи ҳар кас аст. Ин фарқ надорад, ки духтар истифода мебарад ё намебарад. Бале, о, духтар назар ба шахсият аст, бале, оиладор мешавад. Шумо бо духтаре, ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд истифода мебарад, оиладор мешавед? Ман ба ин ҳеҷ чиз гуфта наметавонам, не ки не, ҳатман не, чунки онҳо бо дигар бачаҳо хай бисёр гап мезананд ку. Духтара дидан, аз пеш дидан, хеле баъд нигоҳ карда, баъд хонадор мешавам, оиладор да. Не, хеле не, хонадор шуда наметавонам, не. Агар ман бо ин духтар гап занам ва савол диҳам, ки чаро вай бисёри вақтшо саршо сар мекунам, вай гӯяд, ки барое ки зиқам ё ки кор надорам, мумкин. Не ки вай гӯяд, ки нағз мебинам, бисёр дар шабакаи иҷтимоӣ истодаам, бисёр дугонаҳои бисёр дорам, ин кори зиёдтӣ аст. Ҳар як чиз бояд охир ва саршавии худ дорад. Масалан, духтаре, ки оиладор аст, бояд ки бисёртар вақти худашро барои фарзандон, барои корҳои хона сарф кунад. Духтароне, ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ зиёд истифода мебаранд, шумо бо онҳо оиладор мешавед? Мумкин дар ҳамин, мумкин ки ваё бисёртар ҳамин истифода мебаранд, ин бисёр зарар надорад барои онҳо. Албатта, ман ба онҳо оиладор шудан метавонам, мехоҳам ба онҳо оиладор шудан. Назаратон ба хонадор шудан бо духтаракони ба қавле чатнишин чӣ аст? Назари мо чунин аст, ки он духтароне, ки мисол ба Одноклассник ё ин ки дар интернет, ё ин ки дар чизои Одноклассник, Mail.ru, Гугле, ки ба он назаре, ки вай мисол аз ҷиҳати илмӣ истифода бурдани ақл, мисол барои истифода бурдан аз ҷиҳати илмӣ агар бошад ва хонадор шудан хеле хубтар мешавад. Аз ҷон, аз интернет мисол як чизи хуба мегирад. Лекин барое ки баъзе духтарое ҳастанд, ки барои илм не, балки барои машғул шудан ба корҳои баъзе чизое, ки вақта гузарондан, мисол барои вақта гузаронидан, и хеле душвортар айне ки. Акун албатта, мисол, агар мебинем, ӯ духтар оилаашон чӣ хел аст, сатҳи оилавиашон чӣ хел, дар кадом сатҳ қарор дорад, баъд аз ами хулоса мебарем. Яъне интернет истифода бурдан ва накард бурдани ӯ ба шумо ҳеҷ аҳамият Не, вақте ки мисол оиладор мешавед, кӯшиш мекунед, ки ӯра намонед интернет истифода барад, чунки намебардоранд. Мисол, имрӯз дар мардум аста, рашк мебаранд, намебардоранд.